با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه تحت عنوان مادر سرچشمه مهر و محبت همایش فرهنگی فراغتی دایر گردید. همایش با اشتراک مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه بانوان و فعال زنان پایتخت دایر گردیده در آن ابراز گردید که با سیاست خردمندانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی تمام امکانیت ها برای فعالیت همه‌جانبه مادران و دختران فراهم گردیده زنان قوی اراده و با جسارت به عرصه سیاست و خدمت دولتی راه یافتند و در آبادی و پیشرفت جامعه سهمگذار می باشند. در همایش ابراز گردید که در سطح دولتی و با تنتنه و شکوه خاصه جشن گرفتن روز مادر نشانه اعتبار و احترام زیاد دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان نسبت به زن مادر می باشد. زیرا نقش زنان در آبادی خاندان، تربیت نمودن و به وای رسانیدن فرزندان، به آنها آموزانیدن زبان مادری، آداب و اخلاق، پرورش احساس بلند خودشناسی و خودآگاهی، حس ملی و افتخار وطن دوستی بی‌نظیر است. طور سرور دولت محترم امامعلی رحمان اظهار داشتند: ما به نقش مادران و زنان در رشد جامعه، پیشرفت دولت، آبادی وطن، بنیاد عائله سالم و خوشبخت، تربیت فرزندان صالح و افزایش شأن و اعتبار هر یک خاندان تاجیک همیشه ارج می‌گذاریم و خدمت‌های تاریخی آنها را دائم گرامی می‌داریم. سپس برنامه فرهنگی با اشتراک یک قطار هنرمندان شناخته پیشنهاد اشتراکداران همایش گردید. дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши идона баргузор гардид. дар чорабини роҳбарияти вазорат занону бонувони собиқадори соҳаи маориф ва кормандони зерсохторҳои ин ниҳод иштирок намуданд. зимни ҳамоиш аз нақши занону бонувон дар рушди соҳаи маориф ва тарбияи насли наврас ёдовар гарда саҳми арзандаи онҳо дар пешрафти низоми таълиму тарбия муҳим арзёбӣ шуд. қайд гардид ки занону бонувон бо фаъолияти содиқона ва таҷрибаи ғании худ дар ташаккули ҷомеаи босавод ва маърифатпарвар нақши назаррас доранд. ҳамзамон таъкид карда шуд ки дар соҳаи маорифи кишвар ҳазорҳо занону бонувон фаъолият намуда дар баланд бардоштани сатҳи таълиму тарбия ва омода намудани мутахассисони оянда саҳми назаррас мегузорам. таҷриба ва фаъолияти онҳо барои насли ҷавони омӯзгор намунаи ибрат арзёбӣ мегардад. дар фарҷоми ҳамоиш ба иштирокчиёни чорабинӣ бахусус занон бонувони собиқадор ва кормандони фаъол барои фаъолияти пурсамар ва саҳми арзандаашон дар рушди соҳаи маориф тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳамчунин имрӯз дар вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба бузургдошти рӯзи модар чорабинии идонаи фарҳангии маърифатӣ таҳти унвони модар сарчашмаи меҳру вафо бо шукӯҳ шаомати хоса баргузор гардид. ҳадафи асосии ҳамоиш арзгузорӣ ба мақому манзилати волои модар, таҳкими эҳтирому қадршиносӣ нисбат ба занону бонувон ва гиромидошти саҳми арзандаи онҳо дар рушди пешрафти ҷомеа арзёбӣ гардид. дар чорабинӣ масъулин, зерсохторҳо ва собиқадорони меҳнату фаъолзанон иштирок намуда дори ба нақши зан модар дар рушди устувори ҷомеа изҳори андеша намуданд. таъкид шуд ки сиёсати давлату ҳукумат ба баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа равона гардида имрӯз бонувон дар тамоми соҳаҳо аз ҷумла маорифу тандурустӣ, иқтисоду фарҳанг фаъолияти самаранок доранд. ҳамзамон дар доираи чорабинӣ аз фаъолияти як қатор бонувони фаъолу ташаббускор ёдовар шуда саҳми онҳо дар рушди соҳаҳои гуногун назаррас гардид. ба бонувони намунавӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар муассисаи давлатии остурхонаи миллӣ ба ифтихори бузургдошти рӯзи модар намоиш тавассути асарҳо таҳти унвони ҷилваи зан модар дар олами рангҳо баргузор гардид. дар чорабинии идона масъулини осорхона ва занону бонувони касбу кори гуногун иштирок намуда таъкид гардид ки зан модар муқаддастарин мавҷуди рӯи замин ва чароғи фурӯзони хонадон буда сарчашмаи зиндагӣ аз ӯ оғоз меёбад. арҷгузорӣ ба мақоми зан модар ва поз доштани иззату эҳтироми ӯ вазифа ва қарзи ҳар як фарзанди бонангу номус аст. дар намоиши мазкур аз фонди тиллоии осорхонаи миллӣ 38 мусаввара ва нимпайкараҳои нодир ки маҳсули эҷоди рассомон ва муҷассамасозони маъруфи кишвар мебошанд ба маърази тамошо гузошта шуд. дар нигораҳо ва нимпайкараҳо симои зан модари тоҷик бо тамоми латофат, меҳрубонӣ ва шукӯҳи маънавӣ таҷассум ёфтааст. ҳадафи намоиш тавассути асарҳо нишон додани бузургии модар, бедор намудани эҳсоси муҳаббату эҳтиром нисбат ба зан ва муаррифии мероси гаронбаҳои мусаввирон ва ҳайкалтарошони кишвар дар ин мавзӯи ҷовидона мебошад.
ба муносибати рӯзи модар дар ноҳияи Фархор чорабинӣ бо шукӯҳ доир гардид ки дар он намояндагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, занони собиқадор ва фаъолзанони ноҳия иштирок намуданд. дар ин зимн баромадкунандагон бо изҳори таҳният аз дастгириҳои бонувону занони ноҳия ва ташаббусҳои созандаи модарон дар сиясати имрӯзаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шуданд. нақши модар дар тарбия, омӯхтани забон, тариху фарҳанг, донишҳои муосир ва умуман камолоти маънавию ҷисмонии фарзанд хеле барҷаста арзёб гардид. ҳамчунин саҳми занону бонувони ноҳия дар татбиқи стратегияву барномаҳои гуногун соҳа ки баҳри расидан ба ҳадафҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардида назаррас мебошад, зикр шуд дар идомаи чорабинӣ. дар идома ба хотири қадршиносии занону бонувони ноҳияи Фархор ки дар рушду нумӯи соҳаҳои гуногуни ҷомеа саҳми арзанда доранд, медал ва ифтихорномаҳо супорида шуд. дар Фарҷом баҳри фароғати иштирокчиёни чорабинӣ барномаи мукаммали фарҳангии иборат аз саҳнаи тарбиявӣ, суруду таронаҳои дилнишин ки васфи зан модар менамуд манзур карда шуд ки то дер боз идома ёфта ба чорабинӣ таровати тоза бахшид. таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати кишвар тамоми тадбирҳоро роҳандозиву амалӣ намуд ки мақом ва ҷойгоҳи иҷтимоии занону бонувонро дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва пешрафти давлат баланд бардорад. ин нукта дар чорабинии тантанавӣ ки ба муносибати рӯзи модар дар қасри арбоб бо иштироки шумораи зиёди занону духтарони фаъоли вилояти Суғд баргузор шуд, таъкид гардид. дар чорабинӣ иштирокдорон нақши занону духтаронро дар таҳким ва рушди ҷомеа, бунёди оила, таълиму тарбияи фарзандон ва афзоиши эътибори хонадон ниҳоят муҳиму арзишманд ва таҷлили бо шукӯҳи ин рӯзро ифодаи таваҷҷӯҳ ва эҳтироми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шахсияти зан модар ҳамчун тарбиятгари миллат, роҳнамои ҷомеа ва нигоҳдорандаи фарҳангу арзишҳои миллӣ арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки дар вилояти Суғд бештар аз 1,5 миллион нафар занону духтарон умр ба сар мебаранд ва аз онҳо 23063 нафар дар вазифаҳои роҳбарикунанда ва 1193 нафар дар мақомоти давлатӣ фаъолият дошта дар татбиқи сиёсати давлатӣ саҳми назаррас мегузоранд. имрӯз дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии вилоят 31 нафар доктори илм ва 607 нафар номзади илм аз ҳисоби бонувон фаъолият доранд. иброз гардид ки занону бонувони тоҷик дар замони соҳибистиқлолӣ собит намуданд ки дар эҳёи ҳунарҳои миллӣ, таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, косибӣ ва соҳаи кишоварзӣ таҷрибаву маҳорат ва малакаву қобилияти баланд доранд. дар чорабинӣ ба ҳунару истеъдод, кӯшишу ғайрат, қобилияти ташкилотчигӣ ва маҳорату кордонии модарону бонувон таҳсин хонда, бо эътимоди комил иброз гардид ки онҳо дар оянда низ дар татбиқи сиёсати давлат ва ҳукумати кишвар, пешрафту ободии ватан ва осудагии ҷомеа нақши шоистаи худро мегузоранд. чорабинии тантанавӣ ба муносибати рӯзи модар дар қасри таърихии арбоб бо намоиши барномаи консертӣ ки саршори меҳру муҳаббати зан модар, қадру манзалати он дар ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон ва муҳимтар аз ҳама таҷассумгари сиришти поку неки модарон буд, хубу хотирмон идома ёфт. дар театри мусиқии мазҳакавӣ ба номи Меҳрубон Назарови шаҳри Хорух ба ифтихори гиромидошти рӯзи модар ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. зикр гардид ки ҷашни расмии давлатӣ эълон шудани рӯзи модар дар Тоҷикистони соҳибистиқлол гувоҳи равшани баланд бардоштани мақому манзалати зан модар дар ҷомеаи кунунии Тоҷикистон дониста мешавад. соли равон иди модар ба он рост омад ки дар саросари ватани маҳбубамон омодагӣ ба таҷлили сазовор аз 35-умин солгарди истиқлоли давлатӣ вусъати беназир дорад. зикр гардид ки таҳкурсии ҳуқуқӣ барои пешбурди ҳаёти шахсию оилавӣ, фаъолияти ҷамъиятию давлатии бонувон гузошта шуда, минбаъд бобати фароҳам овардани шароитҳои лозимӣ бо мақсади истифодаи пурраи қобилияти занон дар ҳамаи соҳаҳо, баланд бардоштани маърифати оиладорӣ, мусоидат ба пойдории оила ва ба ин васила таъмин намудани рушди устувори ҷомеа, санадҳои дигари ҳуқуқӣ, стратегия ва барномаҳои зиёд қабул ва амалӣ шуданд. дар ин рӯз барои нишон додани маҳорати баланди касбӣ ва пешбурди сиёсати давлат, иҷрои вазифаҳои роҳбарикунанда ва ба муносибати рӯзи модар як қатор занону бонувон, ҷавондухтарони касбу кори гуногун ва собиқадорони меҳнат бо ифтихорномаву сипоснома сарфароз гардонда шуданд. барномаи фарҳангӣ таҳия гардидаи беҳтарин овозхонон ва ҳунармандони кишвар ва аҳли фарҳанги вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба чорабини шукӯҳи дигарро замъ намуданд.
модар аввалин устод таҳти ҳамин унвон дар ноҳияи файзобод чорабинии бошукӯҳи идона доир шуд. дар чорабинии идона намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи файзобод таъкид намуданд ки ҳукумати кишвар ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занону духтарон дар ҳаёти ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. тақвияти мавқеи занон дар ҷомеа ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳи иштироки онҳо дар фаъолияти мақомоти давлатӣ, фароҳам овардани шароит барои донишомӯзӣ ва касбомӯзии занону духтарон ва ба шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо, такмили механизмҳои таъмини дастрасии занон ба захираҳои иқтисодӣ ва рушди соҳибкории занон тавассути ҷудо намудани қарзҳои имтиёзнок ва грантҳои давлатӣ аз ҳадафҳои асосии ҳукумати кишвар буда, дар ин самт корҳои неку шоиста ба анҷом расонида мешаванд. дар идома аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, занону духтарони фаъол ва модароне ки фарзандони онҳо имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар содиқона хизмат мекунанд, бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд. дар фароварди чорабинӣ барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандон доир шуд.